Моя уси-пусечка, сладкая моя. Ин ки? Абдусафо, прикол ки диги ҳам ту ҳасфа. Абдусафо ай ту. Абдусафо. Ҳа. Сари маҳавангӣ. Ҳа, ҳа, ҳамо, ҳамо. Бурафтем. Фаррухҷон, келин, тинҷимӣ? Ин ким? Ина ман ба Юсуф рафтаг буд. Юсуф? Бурафтем. Ассалому алайкум. Янга. Тинҷой? Ин ки? Ира мала фазик рой кардаки буд. Фазик? Фазик бурафт. Бурафтем. Ёзи вес хуҷанд чақ мезанем ми? Ҳа? Ҳа. Фарқо? Киноя тинҷимӣ нимиша банда? Ин ким? Не, ман ба Абдуфко рафтаги. Бурафтем. Ин ҳамон духтарак неми? Намедонам. Ой, бачиска, ин шавари ман ки чикор кардӣ ту, а? И сарти диабо, и искусственный интеллект охи намефаҳмидми шумо? И ала чанд кас ма инҷа Роналдо ки мана Шахрухан ки Бурак ки и ҳама ҳай чанд кас дар кошмове? Э, тоже мне, нешевид. Боз нафаҳмидам ман чо кунам? Ҳа шу даро ҳама чиз бери юнавад намекадаги. Е топа ки диям ман как будто мана дузду бурак мегум кард. Гӯш намодам ман пушти тохи. Лучше ягон наврӯзинда одам хафагӣ намекунад. Биё ягон ба маза хӯрӣ. Майлаш. Намоша даҳани магазин якта мурғи алосифат гирифта бид, ман ужни ба мазча мепазам. Рачки худам якта не, даҳта мегирам ман, даҳта. И худатам қариб мехӯрам. Ой. Алло, ҷоин Алло. дилам. Паноговай занатон нафандами? Искусственный интеллект Асан? боб кардима? Расо заники содда будия на ё? Овозат давом дост. Алло. Пултуз? Ҳаёт сӯхт. Тӯйхона ҳал. Ой, ой, ой. Нахушонда ҳал. Занак? Ман нафаҳмидам. Бояд бошок сими? А? О, теми той ми инҷа? Теми тӯй, ҳа? Той ки? Тӯй писарчаомо то бикарам. Байлаш озе той писарчамо амчоқ ташкил киси ҳоли вай панҷсолаё? Дадош, ҳозир ояндаша ой накунед, сони оянда шумо ой намекунад. А, а ҳозир ҳамаша тайёр кунанда кун. И? Оянда причам ки озе ман нафаҳмидам. Шумо дунёя надидост, чизе гаштост? Нигоҳ кунед, нефт буромадост, доллар буромадост, рубл намедонам чо кор гаштааст. Фаҳмдостидми? Ҳама ҷо ҳозир мана ҳам то ажиотаж. А ҳозир дидан кор ҳамаша, а ҳозир ҳал каранда кор ҳамаша. Озе ман нафаҳмидам де. Болошавии нархи нефт ин нархи тӯйхони мо ба влиять мекунад ки? Ҳа, влиять мекунад. Даже нархи нефт, нархи нос ба влиять мекунад. Ин нос значит атиф мешдаст, ҳа? Ана ин ба мардак ояндаи ӯ каранда кор. Зӯр занак ту ҳаққони вундеркит. Чизе ки? Умуман кит, не кит. А. Ту кит. Мо ҳам ту вай. Мейҷа. Жери. Ана кунун рафтим мардак, ҳозир тамоми техника барои хона рафта аз магазин харидорӣ мекунем. Чунки ояндаи ӯ каранда кор мардак. Фаҳмида? Рафте, зӯр занак ту. Канда ояндаи ӯй буди те. Ман ҳами ояндаи ӯй кунам гӯм. Вай, дур ба намерам. Чихе задранам ми нест ми чихе проблема де. Дадош, техника мегирам гӯед, аз мағозаи Ризо мегиред. Нағзу зӯраш ҳамҷанда. Тамом, тамом, тамом. Та, ина мегирем? Ина мегирем? Ҳа, буча, медонед, да чизе гифтана? Бид ман шумо нишон метиҳам. Ин стиральный машина самый новейший поколение стиральныйҳо. Инанда ала чанд намуд функсияҳо шай мешуд, хуш мекунад, газмол мекунад, а ҳама функсияи зиёдаш барои ниничаҳо ҳайку, барои дезинфексия эҳтиёҷ шудан ин паровый стирка шай. Ман ин функсия Ой, ман чӣ фаҳмондуси? Ино бафаҳмон. Ман охи вай хона домод ман. Ман бифаҳмонам бекор ҷон чихе. Ҳама чизе бо киртона? ҳама шуд буча. Доставкатон бепул ми? Бепул. Шуд. Мефурсонтон? А, хотя як дига му стиральный бу як дига мегирам. Оянда ба дакор. Бучам ҳаққони ояндаи ӯй мекиданеки. Ҳа, вай, вай, буча, ояндаи ӯй мина, вай, вундеркинд гуфта гумад, ва. Ояндаи ӯй мина, вай, ман ояндаи ӯй накираги. Агар ояндаи ӯй мекидам, ғулом мемикид намекидам. Кани шумо омадасид ме? Рафсия, рафсия. Ассалому алайкум. Ин набор чанд пул ако? 150 доллар. Тилло, ҳа? Тилло. Тилло. Инаш чи? 350 доллар. Ина 350 доллар, ҳа? Инаш чи? 1500 доллар. 1500 доллар. Ҳа. Ҳани, ӯз эса ӯз рафтанам дар кунам ман. Е, Баҳромҷон? Фаррухҷон, Фаррухҷон. Дурустми? Баха. Назми? Шумо дурустми? Раҳмат. Назми? Салому алайкум. Тинҷми ту? Раҳмат. Ӯ, чанд сол надидиям ман. Нагӯ, нагӯ, нагӯ. Акун селкор диёштон, селкор. Баъди университет сразу занг гуфтам ку. Ҳа, ҳа, ҳа. Занам ай ку. Ҳа. Ними дунё чарх занондам. Е, е. А, занаму мошин гирон додам. Зӯр, зӯр, зӯр. Хона гирон додам занам ва. Тилло гуфт, тилло ва ондем ҳаштами марба. Аку тилло гирон додам дакор занам ва. Хурсандиш медонӣ мидизе? Алиф ки Мастеркард ҳозир аксия сардодагӣ то 15 апреля. Любой намуди харид ба 10% кэшбэк. Чӣ қамар харид кунӣ бо главный приз ба дута билет футбол Лига Чемпионов ба мондагӣ. Агар бурам чо мекунам? Занам ки мебуравам. Неки ҳаққони ошно вай. Бой будӣ, бой. Саната нағз мебинӣ, бой ту. Не, не, ошноҷон, бой немам. Латта ман, ошноҷон, латта. Мо бурафтем. Наврӯз муборак шавад, сумалак мекунем. Лекин катя бикша барои зӯр шудан 200 сомонӣ мечинӣ. Ча дига дома 50 сомонӣ мечинад, фақат мо 200 сомонӣ мечинем? Бо. Ин ки? Ино квартиран, раис. Гӯш кун мана ӯ, суткабай. Мебахшед, ман суткабай не, ман моҳона. Ҳама ман 50 сом метиҳам, халос. Майлаш набошад, меби ҳафт бор мековӣ, якта ният мекунӣ. Суманак чи? Майлаш, як бор мековию, ники ният намунӣ, фаҳмидя? Бенфаҳмад бойбад унам. Юсуф! Бола ба раис. Короче, дунашта сумлак меастон, ало мекунтон, тамом фаҳмитона? Ида? Я чӣ сумалак? Дек намекунам ку? Эй, шаб хобат мебарад ҳамат. Ина ҳам ту зермонӣ дингири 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 дингири, фаҳмидосими? Тагаш ба аломунӣ тамом. Я, технология. Давай, сумлак ҳастон. Кучук, хар, ҳайвон, мурғ, шакал. Нафаҳмидам, ино зоопарк мекушад? Чока, чока, ин бомбички домба чока, чо бенасирни. Магазини лоло чо рафти ту аксаш адо шудагӣ будааст. Не буд. Ё размери гифтагитона алиш накард ми лоло. Не алиш кар, ҳамаш нағз. Чока. Шуам ки ҷанг кардам. Е, кори нағз накардитон. Дандон рехт. Дуруст ку дандон? Дандони ман не, дандони шуам. Е, ҳеҷ гап не. Мана стоматологи сифат мертон як соат ба шулепас када имплант зада метиҳад. Тамом. Ин аслаш ба ман бо шӯхӣ не везёт. Ҷудо мешам. Худ то медонед ку, якумаш алкаш биромад. Торе. Дуюмаш мошенник. Сеюмаш қиморбоз. Чорумаш наркоман. Панҷумаш бекорчӣ. Бекорчӣ. Шиштумаш бо тон распои ради марка. Распо буди. Ҳафтум, ҳаштумаш. Истиди або, кадом ҳафтум? Ман шишташа эсама дай ку. Як рӯз кефирхари ба Амид барафтаги манда ҳамҷан па пути шӯ карда будам. Ҳафту ҳашташ ба. Хайрат панҷшанбе нарафтед. Ними Гулистона гиром дидми? Ҳамин нуҳум шӯям. Фаҳмам, ин ҳамун якум шӯям будааст. Не. Ман раз муаллибаша гирад нашинохтиям. Любовь и предательство шудааст. Аку ман танҳо. Шумо танҳо не? Маҳалла шумо ки? Хотя маҳалла шумо обеспечить карда наметавонад. Весь микрорайон шумо ки? Ин беспилотника ҳам ту намемонем. Хоҳед вилояти қош монам. Гап тамом. Хурсандӣ бунем, имшаб сумалак. Бит. Раис, я бо шумо мумкин аст? Раис, ича доимо нестай ку? Бо фарқ аз ман ин маҳалла ки газнон кунам, ҳар ду сумалак якта мешавад. То 190 фоида. Ана. Раҳмат. Саломат бош. Қайна сангаш мӯй? Ҳа, одамон яккада якта якта санг партон, гула бучтон ними дулана холӣ кардам дия, а? Хай ба шӯр мунавта. Имсол афташ расо тӯя мехӯрим. Расо шӯр муридан. Имайна ҳамту намемонам шамата. Шамата шо. Сада лахлахта мемирам дарек шо. Ой, бомбачка шо кто сам ту мана наметони. Ясас кашавари буду кстати матрафа я сада лахлах бурам. Ой. Э, гап нест, гап нест, акоҷон. Ганда зӯр будааст. Точно ҳам гуфтагитон бо ин. Авоз надаромад ми? Умуман авоз омдагиш неайку. Тамом. Шуд, тамом, мегирам. Шуд. Хулоса мехоҳи гап кор де бачаҳо. Мана, например, урус айку. Ҳам ту шитям ойкада ябу киф бизан. Ҳам ту ойкашнам тап тап зад делеки. Ҳам ту нигоҳ куда. Е, гуфта. Ничего себе. Какие люди, гуфта. У ту бинам ҷекча. Намешавад. Ой, институт ябо ҷекча. Эхи шинос мо даври ҳо почта майл буд ку. Ҳамун ки агар менавистӣ. Я. Ҳам ту бинам ҷекча ман гуфтам тинҷим братан зед худо дуруст ми наз мифте. Он тут кунам ани ки ҳолиям формандагу. Сони гуфт ки короче гуфт кино съёмка кадосиям гуфт кино съёмка кадосиям где-то як ҳазор квадрат гуфт ман профил дару тиреза мегирам гуфт. Тинҷи мегум короче кино короче гуфт гумбара гумбур ҷанг мешавад гуфт эсу тиреза шикастаги оина кафидаги айгу ман ки даро рехтаги зана дигар а тиреза хес ман гуфтам укоҷон гуфтам сали годражнеш майдидиам ман укоҷон гуфтам ҳам гуфтам ту сали ӯзтар бирав гуфтам гап сари ҳазор квадрат ту арзон кунид эсу неди гуфтам просто ку ин сифат гуфтам кинот ба азоб мекуши гуфтам ку чике занаду тиреза вегон ҷош лат нахӯрад ку. Ҳазор квадрат аввалаш монд. Хаку зеку чекчан де фатома рош ба чихени гомна. Ойне шикаста накунад бифан чомуна ман зе доди мекӯ. Бала буд биёфи. Хез баст африқо шавӣ. Эво бурем охи. Ой, кадом бала боли? И мана урус Терминатор омдигиши гуфтам ми? Не балабон. Ой, ябо гӯш кун, манам туштиям. Ой караштиям, ҳам ту бенам вала вала шуд де. Ҳам ту хестам. Тенҷими зе гафтам ту бенам бачои маҳаллай ку. Рост Терминатор барошта рост тарафи қисқоз ба. Алюмин без завод кардам брафтоз. И гуфтам ябо ис гуфтам, ябо ис ис гуфтам. Ябо инҷа битон бачо гуфтам шарманда накун ту гуфтам. Аку Терминатор ки мо шиносте, мо адаври ҳамин мактаби ошча як ду се бор ҷанг кардагим, ҳамин ки ошно шудагим, ош мехӯрем. Ман гуфтам тинҷим братан гуфт магар э гуфт ин чӣ бачо гуфт ҳарбешам ман гуфтам хай биёфтан инҳо хай робит ки хушошон гирифтуму Терминатор секин даровардем. Аку вай аку дилаша холӣ кард баъди инсул як тарафаш ки кор кардост ки набудааст. Со гуфт ки шумо вай ку профилои алюминиевии заводатон ҳай зӯр мепуротон ку гуфт. Ҳа гуфтам якта хушнӯша кунем гуфт хушнӯ карда яку қизиқини дастча зӯр ки додем. Дурӯғ гӯед ки бовар кунед. Бовар намекун то ми? Э, мана дастша нигоҳ кун дасташа мана. Ани бихе, е? Бала боли намешавад. Кадом бала боли? Бовар накаростон ми? Ман ягон бор дурӯғ гуфтагӣ ми шумо? Не, не. Не, ягон бор Ягон бор дурӯғ гуфтагӣ не. Чу ама.